дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонаамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз бозори Корвондаем, нулевои дарвоза, дуюм проход. мувофиқи талаби шумо ки гап задем ҳамин бархтои дубайский тозаша кумбахт мегам бархтои тозаш ҳастанд. бархтои тозаи ай оригиналша ай простоиш чӣ хел фарқ мекунад? оригиналш камтар мулоимтар мешава, баъд лавошон хеле камтар чия мехели камтарак ҷин шидагиян дигакин баъд нехели чӣ дорам ҳамаш пашти мехели фарқиятш камтарак агар чикни мефаҳмӣ мулоимтаран баъд рӯшантар ҳай бисёрша митискоша кам одам фарқ мекунад. шумо кори кунед фиреб нахӯред дар бораи анами чизо барое ки митискаша почти фарқ карда намешавад. анами дуконе ки ма шуморо гуфтаистам рақам надорам ака ина рақам доштай 239 ҳозир вақте ки шумо омадем ҳамин фурӯшандара ки гап задем ҳамин фурӯшанда ҳамама барои чӣ ҷара сиёфа кардем ки ҳамаи чизоша дора ҳамаи ҳамин цветоша айҷа ёфта ҳамаи цветоша ҳастан. мисол вақте омадем нақшон 600 сомон бо мисол касе ки опто мегира арзон мекунанд. ина ҳамаи цветош ҳаст. шумо масъалаи цвета чӣ намекунед баъд и бача оригиналша шумода метавон. касе ки омада метавона бия омада харидорӣ кунад. касе ки омада наметавона мисол мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. шумо чизи оригинала гарантияш қатъи амҷа достават карда метавонед. марҳамат бинед оригиналш беҳад мулоими зурай ва ҷинҷ намешавад. вообще ҷинҷ намешавад. нигар ина вообще дидем шумо ягон майда ҷинҷшавӣ надора 100% гарантия қатъи чизаш. барои ҳамун шумо метавонед ки смело омада харидорӣ кунед. акам ҳамаша бо фаҳмонда мета кадом маркаша бигиред. ина ҷаба дар бораи ина мисол касе ки опто мехара ина ҳамаш ҳаста ҳамаи маркаш ҳаста. ана иб дар бораи чиз бо мо камтарак ҷамо барои ҳамин чи камтарак ки дига шумо доз бо маълумот дидем барои дига либосош фақат ҷа гуфтанем ки ҳамин чизи тоза исоза айнамиҷа меёбед. шумо омада инҷа харидорӣ кунед. то сафедчам то зарчам ҳастай. анаи зарчам аҷоибот аст. ина як та дига дар пишт ҷогаҳай ям ҳаст. ҳай обшики дар бораи цветош инҷа шумо любой хел меёбед.